мишмишҳо буду ҳаст ки то ҳол шонемсӣ аз саҳна нарафтааст. рости баъди ин қадар пастию мушкилиҳо фикр кардам ки ман дари кира зада бошам ки дарма задам. дари кира зада боша ӯ яки ман дарша задам. ӯ баъди якчанд навори пайдарпайаш аз ҷониби мақомот дастгир карда шуд ва оқибат ҳаёти ин репсарои замони машҳур чӣ мешавад? Як вақто мо ҳамранги шумо будем. Брата достойная. Хотя мамашка мегу бача микора наку, кора наки, не хели меша. Замоне дар Русия таксирон шуд ва баъди ҷанҷолу баҳсҳои интернетӣ пурра ба ватан баргашт. Ралик, Навик, шонемсӣ куҷо шуданд? аҳамият дода бошед, мо фақат граница реклама мекунем. ин границаи Бахава мебошад. границаи Баха муддати 3 сол аст ки бо мо ҳамкор аст ва боваринок низ ҳаст. ҳар муҳоҷире ки аз ин истифода бурдааст, раҳмат шунидем. ман ба шумо тавсия медиҳам ки барои граница хати сарҳад рафтану документҳои худро сари вақт тақ кардан ягона одами боваринок ин ширкати Баха мебошад. пас шумо ба рақамҳои дар рӯи экран мебинед, занг занед, муроҷиат кунед, шуморо бемалол бо мошинаҳои комфортни бурда мерасонанд, ҳуҷҷатҳоятонро тахт мекунанд. Ассалому алейкум. Бачакои кӯчагиам макасасозин хубен, одамои раки кӯчак алон кард. Одамое ки чистай хеле братва дорем, барои дӯстотон ҳечира жилет наметкунем. Як вақто мо ҳамранги шумо будем. Брата достойная. Хотя мамашка мегу бача микора наку, кора наки, не хели меша. Мегуфтем барои бародар жалка нестай. Чӣ риско мекардем барошум? оқибатш медонед чӣ мешава? Мо чира дидестем, шумо чира скоро мебинем. ин риске ки шумо барошум карден вора ҳаёт ба кори худшон овора мекунам. ин рискои шумо ин коро карги шумо ҳаёти ҳама меравам. Неки якши мемонам. Доғи судиш. Ралик, Навик, шонемсӣ куҷо шуданд? ин се шахсият дар таърихи репи тоҷик ном, мартаба ва мавқеи калонро соҳиб гашта буданд. шонемсиро шоҳи реп меномиданд ва Ралику Навикро бошад яке аз репсароёни дар ҳама самт сермухлис баҳо медоданд. шонемсӣ яъне Шаҳбоз Шарипов баъд аз он ки зиёрати хонаи худо рафт, қарор дод ки дигар аз реп меравад. аммо вале лекин мишмишҳо буду ҳаст ки то ҳол шонемсӣ аз саҳна нарафтааст ва як боз репсарояшро идома дода истодааст. далелҳо хеле зиёд, аммо ба қавли кампиракҳо изои мумин ҳаром аст мегӯянд. хубтараш таги дегро накобем. қаҳрамони серғавғо ва рекети бозори реп Ралик бошад. дар истиснои шонемсӣ зиёрати хонаи худо рафт ва пурра аз самти реп даст кашид. аммо як сол аз байн нагузашта меҳри мухлису репхонӣ ва батлбозиаш ӯро ба бемории рӯҳӣ гирифтор кард. якеи дигар мегӯяд ки ҷин ёр шуду аз худ бехуд гашт, вале фарзияҳо атрофи номи Ралик хеле зиёданд. ӯ баъди якчанд навори пайдарпайаш аз ҷониби мақомот дастгир карда шуд ва оқибат ҳаёти ин репсарои замони машҳур чӣ мешавад, худо медонад. сартавардор чашмомда нигоҳ кӣ ҳақиқата уже нестай сарф кадита дар кори дақиқата надори дига мара зато бемато озоди. Навик ҳамон шери жаёне ки аз ҷонон сар карда то дигару дигараш дар бадҳо қоил мекард, пайрави шону Ралик як бора аз дунёи реп худро карор гирифт. замоне дар Русия таксирон шуд ва баъди ҷанҷолу баҳсҳои интернетӣ пурра ба ватан баргашт ва қариб як сол гумному бенишон буд. дар суҳбати охир ба канали Меҳробпуро қоилӣ шуда гуфт ки ба тиҷорати дарвоза ва лавозимотҳои бо оҳану сварка мутобиқ аст машғул мебошад. ӯ соҳаи худро пурра фаромӯш кардааст ва дар гӯшаи хаёлаш ҳам нест ки ӯ рӯзе боз ба саҳнаи реп бармегардад. манзари либоси зан ба ҷошида занак сифато сӯзан гирифта заифо зидди харсанг мезананд. дониста ки тоҷики мо дӯст медорад инша мунофиқо ба ояту ба ҳадис чанг мезананд. шонемсӣ воқеан зур буд. Ралик низ бо дағдағаҳои хоси худ мавқеъ дошт. Навик низ номдору машҳур гашта буд. куҷо шуданд? хоки ботил гӯё онҳоро аз домони санъат дур парешон кард ва онҳо аз дунёи шӯҳрату муваффақият омада ба замин заданд. шумо чӣ назар доред? репсарое чун онҳо мавҷуд аст ё онҳо такрорноёфтанианд? шон агарчи кам эҷод намуда аз дур реп хонда истода бошад, Ралик ба зиндон роҳ ёфт ва Навик бошад аз реп пурра даст кашида ба тиҷорати дигар машғул гаштааст.
ин буд маълумоти пурра оиди се репсаро. ба канали мо обуна шавед, лайк гузоред, кифоя хотирҷамъ бимонед. барақсу кардагид ба формаи танагид се тузи дасти ма мурд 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 овшидам да ҳар қадами мондагид бо синим хандид па па дагиям ақидата ҷои ту идов кидата идов контактои мае блока муаммо дора дига фарқим надора ки ҷои телет парол дора. рӯзе маҷнун поя сага бусид. ҳама ба ҳайрат прасиданаш ки ё маҷнун ту чӣ бе сага мебуси поша? одамо дасти одамо бусиданда иҷозат надодесам та пои сага мебуси? маҷнун ба табассум як гап гуфт ки саг як кӯҳи лайлӣ мерава. пешаи ошиқ мегуфтанд так совал ошиқиро ёд бигирем. ҷустуҷӯ кардани авиакассаҳо имрӯз барои кулли одамон мушкил шудааст ва фикр мекунам ки ягона авиакассае аст ки мушкили шуморо бо нархҳои арзон ва скидкаҳои ҳамавақтиянаш шод месозад. пас шумо метавонед бемалол ба рақамҳое ки дар рӯи экран мегузорам муроҷиат кунед, аз номи канали меҳробпро гап занед, скидкаи бо богӣ карда медиҳад.